дар шаҳри турсунзода ҷашни баҳору зебои рӯзи модар бо арҷгузорӣ ва гиромидошт ба бузургии зан модар таҷлил гардид. мардуми соҳибфарҳанги тоҷик аз қадимулайём ба қадру мартабаи модар арҷ гузошта ба ҷо овардани ҳурмату эҳтироми ӯро яке аз суннатҳои миллии худ маҳсуб медонанд. таҷлили рӯзи модар ҳамчун ҷашни расмии давлатӣ аз мақому манзилати баланди зан модар дар ҷумҳурии Тоҷикистон гувоҳӣ медиҳад. ба хотири гиромидошти занону бонувон дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода чорабинии идона баргузор гардид. раиси шаҳри Турсунзода кулли занону бонувонро бо ҷашни расмии давлатии рӯзи модар самимона муборакбод гуфт. мафсуд таъкид намуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои охир як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқиро ба тасвиб расонид ки ҳамаи онҳо пеш аз ҳама барои таъмини зиндагии осуда ва баланд бардоштани мақому манзилати зан модар дар ҷомеа нигаронида шудааст. ӯ қайд намуд ки дар ҳама гуна муваффақиятҳои шаҳри Турсунзода ақлу заковати занону духтарони минтақа ва фаъолияти пурсамари эшон эҳсос мегардад. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ низ барои фаъолияти ҳамаҷонибаи занҳо имкониятҳои мусоид фароҳам оварда ҷалби онҳоро ба корҳои ҷамъиятӣ ҳамеша дар мадди назар дорад ва вазифаҳои зиёди роҳбарикунандаю пешбурди корҳои ҷамъиятиро бо боваритом ба зиммаи онҳо супоридааст. ҳамчунин зимни баромадҳо таъкид гардид ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии занону модарон ва баланд бардоштани мақому манзилати онҳо тадбирҳои зиёди амалӣ менамояд. маҳз ба шарофати истиқлолият ва ваҳдати миллӣ мақоми бонувони бо маърифату ҷасоратманди тоҷик дар арсаи сиёсат, иқтисодиёт, фарҳанг, илму маориф ва иҷтимоиёт устувор гардид. ба хотири эҳтиром ва арҷгузорӣ ба заҳмати занмодар ба як қатор занони фаъол ва собиқадорони меҳнат аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. дар анҷоми чорабинӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода барномаи рангини консертиро пешниҳоди аҳли Толор гардониданд.